وزارت کارهای داخلی تاجیکستان با نشر نقض قواعد راه از سوی نماینده‌های شو بیزنس تاجیک صاحب کدام نوع ماشین بودن آنها را به نمایش گذاشت. وزارت هنوز شرح نداده است که چرا یک بار معلومات شهر به خطر را در مورد نقض قاعده‌های حرکت در راه و پرداخت نشدن جریمه ها از جانب آوازخوان‌های سرشناس و حجم‌نگاران شناخته رسانه‌ای کرد. در خبرهایی که چند روزی اخیر پی هم در تارنمای رسمی وزارت امور داخلی پخش گردید، اسم چهره‌های رده اول شو بیزنس تاجیک دیده می‌شوند. وزارت نوع ماشین و رقم قید دولتی آنها را افشا کرده، در ضمن شماره قاعده ویرانکنی و پرداخت شدن یا نشدن جریمه‌ها به بودجه را تأکید کرد. با استفاده از معلومات وزارت امور داخلی، خبرنگاری آزادگان روز یکشنبه به ماشین بازار دوشنبه رفت و با تکیه به اطلاع فروشنده‌های سابقه دار ریتینگ با ارزشترین ماشین‌های آوازخوان‌ها را ترتیب داد. فروشنده‌های با تجربه میگویند این نوع ماشین در دوشنبه تا $15,000 آمریکایی نرخ دارد. холмурод сидиқов аз ҳаҷнигорони шинохтаи тоҷик аст. ӯро бо барномаи лаҳзаҳои гуворро бештар мешиносанд. нархи ин навъи лексус бо назардошти коҳиши арзиши он дар пайи буҳрони молиявӣ ҳудуди $17,000 гуфта мешавад. гулрӯ 1 солу 2 сол рӯи саҳна нест, аммо шориҳони мусиқӣ мегӯянд исмаш ҳанӯз ба топ-10 хонандаҳои поп ворид нашудааст. барои соҳиби хундаи элантраи напанав шудан $20,000 амрикоӣ кофӣ будааст. манежа ки замоне дар садри рейтинги овозхонҳои муваффақи поп қарор дошт, чанд соли пеш ба таври мармуз аз саҳна канор рафт ва то ҳол иллати ин тасмимашро шаҳр надодааст. арзиши ин навъи нақлиётро низ фурӯшандаҳои мошинбозори пойтахти тоҷикистон $20,000 амрикоӣ мегӯянд. меҳринигор аз овони кӯдакӣ шӯҳратёр шуд ва ҳоло исмаш дар баробари ситораҳои поп навишта мешавад. муваффақияти ӯро баъзе мунаққидони мусиқӣ дар садо ва таваҷҷӯҳ ба унсурҳои миллӣ дар оҳангҳояш арзёбӣ мекунанд. тамғаи мошини мутааллиқ ба шаҳром низ оне буда ки меҳринигори рустам идорааш мекунад, аммо теъдоди қоидавайронкуниҳояш нисбатан камтар. ман аз пайғоми ӯ назораи макор метарсам. шаҳром аз хонаводаи азизовҳои замони машҳури гурӯҳи анис аст. ҳоло ба танҳоӣ ҳунарнамоӣ мекунад. сурудҳояш ҳамеша серхаридор буданд. ин навъи мошин дар душанбе то $30,000 арзиш доштааст.
сарвиноз дар чанд соли ахир тавонист номашро ба феҳрасти хонандаҳои раддаи аввал наздиктар намояд. барои маъруфияти бештар зиёд меҳнат мекунад ва маблағро ҳам дариғ намедорад. бо шукӯҳи хос баргузор кардани консерти ахираш шаҳодати ин гуфтаҳост. агар ба пули нархи мошине ки сарвиноз дорад $3000 дигар зам намоед, соҳиби тамғаи худраве мегардед ки Зулайхо меронад. зулайхо бо тақлид ба манижа давлатова рӯи саҳна омад ва дар як фурсати кӯтоҳ бо сабки хоси худ як гӯшаи равшани шоу-бизнеси тоҷикро ба худ ихтисос дод ва мунтазам ҳудуди ин гӯшаро васеътар мекунад. ба гуфти савдогарони бозори мошини душанбе, ин навъи мошин $40,000 арзиш дорад. шабнам вориди сегонаи хонандаҳои номовари поп аст. исми ӯ ҳамеша моли расонаҳо будааст. таронаҳои шабнам ҳамеша пуршунавандаанд ва мақомҳои ифтихории хитпарафтҳоро ба худ ихтисос медиҳанд. ин навъи мошин яке аз гаронарзишҳо дар кишвар гуфта мешавад. ба иттилои ҳамсоҳбатони мо он $60,000 қимат дорад. фарзона дар шоу-бизнес ҷойгоҳи вижа дорад. ӯ аз намояндаҳои пурмоҷаро ҳам ҳаст. замони додгоҳ ӯро дар гурезондани дӯстписараш муҷрим шинохту маҳбуси ишқ лақаб гирифт. баъдан ба ҳаҷ рафту сатрпур шуд ва ахиран хабари издивоҷаш бо сарояндаи дигари поп Фаридун ва фарзанддор шуданаш ба сархати расонаҳо баромад. арзиши ин мерседес то $70,000 амрикоӣ арзёбӣ мешавад. нозия дар сабки ҳиндӣ таваҷҷӯҳ дорад, аммо танҳо ин сабаби маъруфияташ дар тоҷикистон нест. шоҳраҳони мусиқӣ мегӯянд ӯро садову чеҳрааш маҳбуби дӯстдорони мусиқӣ кардааст. ин навъи мошин агар тавлиди соли 2015 бошад $70,000 нарх доштааст. фурӯшандаҳо онро автомашинаи орзуҳои аксарият унвон мекунанд. афзалшо ба фарқ аз ҳунармандони дигар овозхони поп нест. ӯ таронаҳои мардумӣ иҷро мекунад ва ҳам раҳбарии филармонияи давлатии тоҷикистонро ба дӯш дорад. ӯро аксарият барои таронаҳои патриотӣ дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд. ҳадафи вазорати корҳои дохилӣ аз нашри хабарҳо дар мавриди қонуншикании намояндаҳои шоу-бизнес чӣ буд маълум нест, аммо бисёриҳо интизоранд ки бозрасии давлатии автомобилӣ фаротар аз овозхону ҳаҷмнигорҳо меравад ё хайр. мардум мехоҳанд бидонанд ки вазиру кабир бо кадом мошин дар кӯчаҳои пойтахт мегарданд ва чӣ теъдод қоидаҳоро нақз кардаву
چی مقدار جریمه سپردند. تا ریتینگ ماشین‌های کروتای منصبداران دولتی که اگر وکیل لطف کرده و آن را هم نشر سازد با شما خیر و خوش میکنیم.